мана бародаро як сар гови тоза шведи ай дуюм гусалаша зоидаги гов ай бародаро дуюм гусалаша зоидагиша якуни моҳ мешавад. гусалаи оригинали буқачаи шведи дорад бародаро. масалаи шири гов бошад 20 литр шир дорад бародаро. 20 та шир дорад 18 литрашда ба гарантияш метиҳам, ба кафолат ба гарантияш 18 литр ширда метиҳам. гусалаш буқачаи оригинали элита шведия якуни моҳа буқача. қади буқачаро тамошо кунед чӣ хелай мошоаллоҳ гова худша тамошо кунед. каседа маҳқулай занг зада харидорӣ мекунем бародаро. ина буқачаша тамошо кунед оригинал гуфта ана ира мегам бародаро. ина говам хушрӯ тамошо кунед бародаро. чиста шведи тозай дуюмзой говай гов гови ёшай 20 литр шир дорад. мо 18 литрашда гарантӣ метиҳем. ина буқачаша тамошо кунед бародаро. гова хушрӯ тамошо кунед. каседа маъқул бошад бародаро занг зада харидорӣ мекунед. ин маркиданои буқаша тамошо кунед чӣ хелай мошоаллоҳ буқа дорад. иншоаллоҳ парвардигор 1.5 тонна буқа мешавад бародаро. одаме ки иншоаллоҳ мефаҳмад ҳоҷати гавзанӣ нестай. хеле зотора мақсад бонӣ карда бошад мефаҳмад ки чӣ хели зотай. бародаро гова хушрӯ тамошо кунем. 20 та шир 18 литрашда гарантӣ метиҳем. каседа маъқулай занг мезанем харидорӣ мекунем. ҳозир гова дандоношам ҷӯшиданшам ҳама ҷиҳата тамошо мекунем. масъалаи нархи гов бошад бародаро 35500 сомонӣ. 35500 сомонӣ боз муомила дорад. плюс дастсафка ҳам дорад бародаро. ноз ҷӯшиданоша тамошо кунед бародаро. ина фантан ай фантан синаҳош водопровода. ина 4 синаш як хел кор мекунад. ина ин ҷӯшиданоша бинем бародаро. ина ширшам ранги қаймоқай бародаро. каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ мекунед. ина дандонои говай. ина 6 дандони говӣ дорад. 2 дандони гусалагӣ. гов ҳамин қадар мешавад бародаро. гов гови майда нестай. гови бақувватай. ина буқаша тамошо кунед чӣ хелай. ина 35500 сомонӣ боз муомила дорад. плюс дастсафкаям бе проблема дастсафкаам дорад. касе да маъқулай занг занед иншоаллоҳ муомила карда метиҳем бародаро. ина буқаша тамошо кунед. буқаша барои шири очаш чӣ кор мекунад. ина